8 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Ашт ташриф оварда дар деҳоти Ошоба бо фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Рахшона, ки парвариши моҳиро дар ҳавзҳои суперинтенсивӣ ба роҳ мондааст, шинос шуданд. гуфта шуд ки аз соли 2018 инҷониб дар деҳоти Ошобаи ноҳияи Ашт бо таваҷҷӯҳ ба дастгириҳои ҳукумати кишвар, хусусан пешниҳоди имтиёз ва сабукиҳо, муассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Рахшона дар масоҳати зиёда аз 70 гектар заминҳои ғайри кишоварзӣ 22 ҳавзи парвариши моҳӣ ташкил намуданд. ҳоло дар ин ҳавзҳо зиёда аз 300 000 моҳӣ ба монанди амури сафед, пешонапаҳн ва зағорамоҳӣ парвариш меёбад. ин тадбир аз иқдомҳои муҳим дар самти амалишавии барномаи давлатии рушди соҳаи моҳипарварӣ ҳисоб ёфта барои таъмини амнияти озуқаворӣ ва фаровонии бозори дохилӣ бо маҳсулоти худӣ мусоидат мекунад. хоҷагидорони ҷамъият бо мақсади рушди соҳа ва таъмини бозори дохилӣ бо гӯшти парҳезӣ дар ин мавзеъ бори аввал парвариши моҳиро дар ҳавзҳои суперинтенсивӣ ба роҳ монданд. бо чунин тарз ба роҳ мондани парвариши моҳӣ ба хоҷагидорон манфиати бештар меорад, зеро дар 1 гектар ҳавзи суперинтенсивӣ имкони парвариши зиёда аз 10 000 моҳӣ мавҷуд аст. дар ҳавзи муқаррарӣ бошад, дар ҳамин масоҳат метавон ҳамагӣ 2,5 000 моҳӣ парвариш намуд. масоҳати умумии ҳавзҳои суперинтенсивии хоҷагии моҳипарварии Рахшона 10 гектар буда, айни ҳол дар ин масоҳат бештар аз 100 000 моҳӣ парвариш карда мешавад ва интизор меравад ки натиҷаи хуб ба бор орад. вақте ки мо барои барномаи рушди маҷмӯиваи чорводорӣ ки барои соли 2018-2022 буд, мо барои иҷроиши ин барнома бо парвариши моҳӣ корро оғоз кардем. аввало 3 гектар масоҳат доштем, ҳавзи мо ҳамагӣ гуфтам мумкин 5-6 000 моҳӣ парвариш мекардем. мана соли 2020 бо ташрифи ҷаноби олӣ аллакай мо 44 гектар ҳавзои моҳиро ифтитоҳ кардем ва он вақт ҷаноби олӣ президента мо дастур доданд ва дастгирӣ карданд ки ҳавзҳои моҳӣ васеъ карда шавад. бо дастгирӣ бевоситаи президента мо масоҳати ҳавз аллакай имрӯз 72 гектар мебошад. дар ҳавзои суперинтенсивӣ моҳӣ дар 1 сол то 2 кило вазн мегирад, дар ҳавзои муқаррарӣ бошад 1 кило изофатар. ин бартарӣ дорад. ин ҳавзҳо бо тариқи автоматикӣ оксиген метиҳад, бо тариқи автоматикӣ хӯроко метиҳем. бо мақсади истифодаи ҳавзҳои мавҷуда дар хоҷагӣ парвариши мурғобӣ низ ба роҳ монда шудааст. барои хоҷагидорони ҷамъият ин таҷрибаи аввал буда, дар айни замон дар 2 ҳавз зиёда аз 10 000 мурғобӣ парвариш меёбад. бо ташаббус дастгирии соҳибмулки мо парвариши мурғобиро ба роҳ мондем ки аз рӯи гуфтаи мутахассисо барои ҳавзҳои моҳипарварӣ фоидаи калон мебиёрад. бинобар он мо аллакай зиёда аз 10 000 мурғобӣ парвариш карда истодем. мана чӣ хеле ки дида истодед. албатта ин чизам хӯроки парҳезӣ, гӯшти парҳезӣ ҳай 3 моҳ ба ҳай 1,5 кило 2 кило гӯшт мегирад. бозори истеъмолӣ ва фикрам мувофиқ аст, талабот ҳаст. мурғобие ки мо парвариш карда истодем бар моҳӣ ягон зарар надорад, таъсири манфӣ намерасонад. гӯшти парҳезӣ 3 сол карда мешавад, оксигенро бештар мекунад. ин мурғоби машҳури пекинӣ буда, оянда мо ният дорем ки инро боз зиёд мекунем. даромад аз фурӯши моҳӣ як роҳи ғанӣ гардонидани буҷаи хоҷагиҳо ва беҳтар кардани шароити иқтисодию иҷтимоии кормандони соҳа мебошад. дар давоми солҳои 2019-2023 коргарони хоҷагӣ 1200 тонна гӯшти моҳӣ истеҳсол намудаанд. дар соли равон бошад бо амалӣ намудани тадбирҳои зарурӣ ҳаҷми истеҳсоли моҳӣ ба 600 тонна расонида мешавад. гуфтан ба маврид аст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси президенти кишвар барномаи давлатии рушди соҳаи моҳипарварӣ қабул ва мавриди амал қарор дорад. зимни шиносоӣ бо фаъолияти хоҷагии моҳипарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Рахшона иттилоъ дода шуд ки оянда дар ин мавзеи хушобу ҳавои ноҳияи Ашт коргоҳи банду басти моҳӣ низ бунёд карда мешавад. бо таъсиси коргоҳи банду басти моҳӣ чандин нафар сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардида ба бозор асосан маҳсулоти тайёр пешниҳод карда мешавад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарияти вилояти Суғ ва ноҳияи Ашт ҷиҳати боз ҳам рушд бахшидани соҳаи моҳипарварӣ, ки аз бахши сердаромади иқтисоди миллӣ ба шумор меравад, дастуру супоришҳои мушаххас доданд.
масъулони ҷамъият иброз доштанд ки ҳафзҳои моҳипарварӣ барои рушди сайёҳии моҳидорӣ низ бо хизматрасонии муносиб омода мебошанд. дар ҳудуди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди рахшона ба ғайр аз ҳафзҳои моҳипарварӣ зиёда аз 1000 гектар замини корам ва бештар аз 150 гектар боғи хуч, зардолу, биҳӣ, ангур ва анор мавҷуд аст. ҳамасола хоҷагидорон аз ҳисоби заминҳои бекорхобида ва талу теппаҳо масоҳати боғоти хучро зиёд менамоянд. дар ин ҷамъият масоҳати боғи хуч зиёда аз 130 гектарро ташкил медиҳад. хоҷагидорон соли гузашта аз ин боғот наздики 200 тонна меваи хуч ҷамъоварӣ намуданд. дар давоми солҳои 2018-2024 аз тарафи ҷамъияти мазкур дар мавзеи ҳафтепаи деҳоти ошобаи ноҳияи Ашт 160 гектар замини дар истеҳсолоти кишоварзӣ истифоданашаванда ва чарогоҳҳо аз худ карда шуда, ҳамасола аз ҳисоби кишту парвариши зироати пахта, гандум ва хӯроки чорво даромаднокии кишоварзон бештар мегардад. хуч ин меваи содиротӣ мебошад. ҳар соле майдони хучро васеъ карда истодем. соли гузашта зиёда аз 160 тонна мо хуч истеҳсол кардем. мана имсолам ҳосил хеле фаровон. баъди 10 сентябр ҷамъоварии хучро оғоз менамоем. соли равон хоҷагидорони ҷамъият боз 6 гектар замини бекорхобидаро ки солҳо инҷониб бо сабаби шӯразор будан кишт намешуд ба гардиши кишоварзӣ ворид намуда барои таъмин бо оби полезӣ 2 чоҳи амудӣ ва 1 ҳавзи захиравӣ бунёд карданд. дар заминҳои аз худшуда гандум ва хӯроки чорво кишт карда мешавад. соли 2025 бештар аз 30 гектари дигар обёрӣ гардида дар ҳамин масоҳат бунёди боғи хуч ба нақша гирифта шудааст. хоҷагидорон иброз доштанд ки бо бунёди боғи хуч ҳолати мелиоративии заминҳо беҳтар ва даромади хоҷагидорон аз ҳисоби фурӯши меваи он зиёд мегардад. меваи хуч пурра ба хориҷи мамлакат содирот карда мешавад. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди рахшона зиёда аз 1000 нафар бо кори доимӣ таъмин буда, ҳамасола дар вақти кишту кор ва ҷамъоварии ҳосил боз 500 нафар бо кори мавсимӣ ҷалб мешаванд.